илоҳим тинҷи амони шава ҳам озодаги ҷора худо пешвои миллат ҳеҷ вақт тоқа намемона ёрдам мекуна мисол мо ҳам ҳамдардӣ баён мекунем ҳаракат мекунем мо ҳам ёрдам кунем ватани худмон албатта даъбар шунем доимо тарафдор шунем мехоҳем ки обод бошанд мехоҳем ки дар ғаму дарди ҳамаи ватаниёнмон зиқ нашаванд ба қатор шунем агар тамоним ёрдам мерасонем дар моҳи шаҳри рамазон мехоҳам ки доимо обод бошанд зиндагишон пурфайз шавад офатҳои замину осмонӣ айбаншон дур шавад худованд халқи мусулмони тоҷика худованд нигаҳбон бошад дар ҷои бародарои мо ки зарар дидан парвардигор ин балоҳоро дур кунава рӯзгорошу тинҷу ободу осоишта шавад мо омода ҳастем ки мисол дастгирӣ кунем мақсад вай бародароро ки мисол ай ҳисоби шаҳрвандо мисол ватани ободи тинҷи қурғонтепа ба уса ки зарар дидааст ба онҳо мақсад кӯмак ёрӣ кунем мақсадо